ассалому алейкум азизахон. Сози нағз омадӣ? ҳо соз. Чӣ овқат кардӣ? Оли кадан да успед накардам. Тест ки мада ягон чӣ тайёр куд, ма пушоко маълиш карда мебурам. Кай дар ин хона овқоти соз мехӯрем? овқоти бамазза ку? Кай дар ин хона овқоти нормал мешуда боша? Дар ҷоным задем ба ми овқототон. аҳамият натезамак. оли оше. Янга нига май намира кай гуфта будам? Вой азизахон мебахши, аёдам биромада. Ин амирӯз бушу, ма бояд я ҷо бирам, тезашка. замак бас агирия накӣ ма вазиятро хушрӯ фаҳмидистам. ягон вақт овози баланд накардам дар ҳамин хоҳартон. ҳамиқа вақт хаб кардам. оли ёша ёхи чӣ кор карданша худаш намефаҳмам. шида ки ба хотири ма ҳамон муомилата давом додам.